салом дӯстон, паго рақобати финалии ҷоми Аврупо миёни Испания ва Англия баргузор мегардад. Умед мебандем ки асосгузорони футбол дар ин бозӣ бо ҳисоби 0-0 ғалаба нахоҳанд кард ва мо шоҳиди дидори беҳтарини ин дастаҳо мешавем. То он вақт ба хабарҳои трансферӣ таваҷҷӯҳ мекунем. Ҳамчунин дӯстон, аз сабабе ки ин канал жалоб дорад ва риски видео партофтан хеле зиёд аст, мо барои шумо алоҳида канал кушодем ки онҷо низ ҳар рӯз хабарҳои нави футболӣ мебарояд бо фикру ақидаи худам. Агар дар омада обуна шавед, хеле хурсанд мешудам. ссилкаи каналро дар описиони ин видео мегузорам. Акнун лайки қиматбои худро гузоред то ки видеои нави мо ба нафарони бештар паҳн гардад. Мбаппе ҳанӯз ба шаҳри Мадрид нарасидаву дар бораи ӯ аллакай хабарҳои нав паҳн мешаванд. Ин навбат гуфта мешавад ки Мбаппе баъди гузариш ба Реал барояш тӯҳфаи бузурге хоҳад кард. Чӣ тавре мегӯянд, лидери мунтахаби Фаронса мехоҳад бошгоҳи футболӣ бихарад. Аз рӯи маълумоти RMC Sport, оилаи ин футболбози ҷавон нисбати харидории тими фаронсавии Кан диққат карданд. Ин даста мавсими қаблӣ дар лигаи дуюми Фаронса зинаи шашумро ишғол карда буд. Муҳимтар аз ҳама он аст ки Килиан дар ин бошгоҳ замоне ки хурд буд роҳи бузург хешро оғоз кардааст. Акнун фурсати он расидааст ба тимаш изҳори ташаккурӣ намояд ва анихтараш онро пурқувват кунад. Моликони феълии дастаи Кан бошад аллакай ба сармоядорон оиди рафтан гузориш доданд ва ин ҳам маънои онро дорад ки гуфтушунидҳо оиди харидорӣ наздик омадаанд. Агар воқеан чунин бошад, ин дастаи нави Мбаппе баъди чандин сол метавонад бо ПСЖ даст ба гиребон шавад. Бо чунин ранг гирифтани кор албатта мо шоҳиди разборҳои нави Мбаппе ва хилаифӣ мешавем. Аз ҷониби дигар, барои Мбаппе метавонад мушкилии дигареро ҳам пеш орад. Чӣ тавре дар июли 2024 интихоботҳои сиёсии Фаронса аз барои натиҷаи пасти Мбаппе чун баҳонае буданд, ҳар бохти дасташ бо номи Кан метавонад сабаби баҳонаи ноҷурии бозии Мбаппе дар Реал шаванд. Ин албатта як қиёси шӯхиомезе буд дар роҳи ҷустуҷӯи баҳонаҳои ахир дар роҳи нокомии Мбаппе. Зеро ин мардаки хуб фурсатҳои ахир ҳеҷ ба худ монанд нест. Евро 2024 мусобиқаи рекордҳои мутлақ. Испания аввалин мунтахабе шуд ки дар як чемпионати Аврупо дар 6 бозӣ ғолиб омад. Дар навбати худ Англия аввалин мунтахабест ки ба финали Евро роҳ ёфт, нигоҳ накарда ба оне ки дар чорякфинал ва нимфинал дар ҳисоб мағлуб шуда истода буданд. Ва Харри Кейн бо 6 гол беҳтарин нишонзан дар плейоффҳои чемпионати Аврупо дар таърих шуд ва ӯ метавонад ин натиҷаро боз беҳтар намояд. Мо дар бозии мунтахаби Испания ва Англия финали аҷибе хоҳем дид. Оё Гарет Саутгейт метавонад ҷоизаи деринтизорро ки дар таърихи аввалин баромади англисо дар Евро буд ба даст орад. Ин рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ҳамаи маълумотҳои зарурӣ дар комментари ин видео. Дар чемпионати Аврупо баъзеҳо аз маҳорати волои Родри зиёд таъриф карданд ва ин ҳам бештар ба комёбии худи испаниҳо дар чемпионати қоравӣ рабт дорад. Ин бозингари испанӣ дар сафи Мансити ҳам яке аз бозингарони калидӣ дониста шуда дар Евро 2024 ҳам яке аз сутунҳои асосии дастаи Делафенте унвон мешавад. Кулли ин бозиҳои пурсамарашро дар сафи Ла Роха ҳам дастааш аз Реал шоҳид буд ва акнун мехоҳад ӯро ба Мадрид биёрад. Инҷо гап сари Карвахал меравад ки зиёд мехоҳад Родриро розӣ кунад то ӯ ба дастаи Дон Карло биёяд. Карвахал ҳам чанд рӯзи дигар то финали Евро муҳлат дорад то ки дили ҳамдастаашро дар роҳи бозгашт ба ватан ба даст орад, вале баъди рафтани бозингарон ба бошгоҳҳояшон дигар дер мешавад. Чунки вақте бозингарони Мансити пеши Гвардиола мераванд, аз он ҷо ба зудию ба осонӣ халосӣ ёфтан амри маҳол аст. Родри аслан дар Евро 2024 дурахшиши хоса нишон дода яке аз нафарони даҳшатафкан барои ҳамлаварони ҳарифон буд. Акнун ӯро зарур аст ки дар бозии асосии мусобиқа низ фаъолияти хоса нишон диҳад ва баъди рафтанаш бо ҷоиза ба хона қарори дурусту оқилона барорад. Вале ба назарам Родри баъди ҷамъбасти Евро ҳам аз Мансити нахоҳад рафту аз ин пас ҳам таҳти роҳбарии Гвардиола ҷоизаҳои бошгоҳиро ҷамъ кардан мегирад. Як хабари дигари трансферӣ аз Испания албатта ки бозам ба дастаи Лапорта рабт дорад. Баъди оне ки бозингари ҷавони Атлетик Билбао Нико Уильямс дар Евро 2024 аз худ сару садо баланд кард, нисбати ин бозингар Барса ҳам дар қатори дигарон иштиёқ баланд кард. Дигарон агар дар харидории Нико пул доранд, Барса бошад мехост ба шарофати ҷурагии ин бозингар боямал ӯро ба шомили тим намояд. Вале чӣ тавре акнун мегӯянд Барселона баъри харидории Нико Уильямс пул ҳам дорад, вале як шартро бояд ки иҷро намуд.
барои ба даст овардани Нико ва Дани Олмо Барса бояд чанде аз бозингарони хешро фурӯшад. пули тайёр барои дастаи харидор албатта ки вуҷуд надорад ва танҳо дар сурати фурӯши чанд бозингар маблағи зарурӣ ба даст меояд. аммо дар ин бозори муосири трансферӣ то Барса пул пайдо мекунад ки пулдорон метавонанд Атлетикро дар як дам розӣ кунанд. худи Нико Уильямс ҳам бо вуҷуди қабул кардани шарту шароитҳои беҳтар албатта пешниҳоди дигаронро метавонад қабул кунад. дар чунин сурат албатта аз бозии якҷояи Ямалу Нико танҳо вақти бозиҳои мунтахаби Испания метавонем лаззат барем. пул наёфтани Барса аз барои бозингарони дар кори аллакай таи чандин сали соли ахир идома дорад ва бо чунин ранг гирифтани кор Барса ба зудӣ аз ғарқи буҳрони молиявӣ раҳоӣ нахоҳад пайдо кард. аз Испания ҳамчунин овозҳо дарвозабони тими шоҳонаро ба ватани футбол мебаранд. масалан нашрияи Тим Ток бар он аст ки дарвозабони норозӣ ва украинии Реал Мадрид Андрей Лунин метавонад ба сафи Ливерпул пайвандад. гуфта мешавад ки дарвозабони Реалро метавонанд бар эвази Алисони бразилӣ ба Ливерпул баранд. Алисон ин тобистон нияти рафтан ба чемпионати Арабистони Саудӣ кардааст. пас агар чунин бошад Лунин дар дастаи Арне Слот метавонад рақами аввал шавад. аз ҷониби дигар гарчанде Адриани солхӯрдаам чанде пеш Ливерпулро тарк карда буд, вале Куин Калехери ирландӣ то ҳол ҳеҷ куҷо нарафтааст. дар омади гап худи Лунин бошад баъди сар додани 3 голи беҷавоб аз Руминиё дар Евро 2024 ба куллӣ ба фаромӯшӣ рафт. бозии ӯ ба дараҷаи бад буд ки дигар ӯро Ребров дар сафи украиниҳо ба майдон наовард. вале новобаста аз ин нокомӣ дар сабқатҳои қоравӣ агар Алисони бразилӣ воқеан ҳам ба чемпионати Роналдо равад, пас Лунин шонси бузурги кӯчидан ба Ливерпул дорад. зеро чӣ тавре мебинем дар Реал боварӣ ба Куртуа қавӣ аст ва инро мо сар аз финали Лигаи чемпионҳо мушоҳида карда будем. аз ин рӯ дарвозабони аллакай номдори ба мисоли Лунин дигар нишастан ба муддатҳои тӯлонӣ дар курсиҳои эҳтиётиро таҳаммул нахоҳад кард. аз ин рӯ агар ба Ливерпул ҳам наравад, вале аз Реал Мадрид бошад аниқ меравад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.